ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса чӣ хелен, созен, хубен, саломатиётон хубай, настроениятон созай. имрӯз бардуро бекортар шидем, барои шуморо як навори пачкаи дига тайёр кардем. бисёри бардуро хонаҳои хичона, мисол заминҳои хичона, квартираҳои хичона дар мо равон кардан. бардуро моҳози анвора гап мезанем. нархҳои заминҳои фурӯшӣ бардуро арзонаш ай 60,000 сомонӣ сар мешавад. нархҳои заминҳои фурӯшӣ анаки бардуро нархҳои хонаҳои заминира мегум. нархҳои хонаҳои заминӣ ай 43,000 сомонӣ сар мешавад. нархи квартираи арзоном 115,000 сомонӣ ай. хулоса ин видео беҳтарин айда. видеоро то охиша тамошо кунен, аму як дона лайки бепла биҷиқен. агар ягон кас ягон чизро реклама карданӣ бошад, инами номерода дар ватсапаш бинависен. рафтем аку. ассалому алайкум раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарони хоҳарони аҳли ислом, бародарони хоҳарони даст ба хайр, ман аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки ба фарзанди ман Нисинҷон кӯмаки худро расонед. Нисинҷони ма 5 сола ҳаст. то ҳуз як гап намезана, раҳ намегарда. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, аз барои Аллоҳ ба фарзанди ма Нисинҷон кӯмаки худро расонед ки ман я тавбат кунам, нағз шавад. бачаи ма 5 сола ҳаст. зирен чашмаш кама, чашмаш нағз намебинад. бемории майнаи сар ҳаст. бародарони хоҳарони даст ба хайр, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки ба фарзанди ма кӯмаки худро расонед. аз барои Аллоҳ. бачаи ма рӯз то рӯз аҳволаш бад шидистааст. саломатиш рӯз то рӯз вазбин шидистааст. судиргиш метиҳад. мухтирои Россия мегӯянд тавбат карда мешавад, пули калон дар кор аст. ӯ шароита ман надорам ки бачама тавбат кунам, нағз шавад. аз барои Аллоҳи бузурги меҳрубон, бародарони даст ба хайр, ба фарзанди ма Нисинҷон кӯмаки худро расонед. дӯстони азиз, навора сар кардем, бо диққат ака гӯш кунен. якм сар мекунем ай хонаҳои фурӯшӣ. ин хонаи десем бардуро қарор дорад дар ноҳияи шаҳри нав, дар 8 сотиқ замин 4 дар хона кардагие бардуро хонаҳо ремонт кардагие мега. соҳиби хона гуфтагие ки хона дар деҳаи савда қарор дора, оваш ай канал то хонара овардагием. бо дар бари хона чашмарам бидай бардуро, мақсад ов проблема нестай. ҳам ови каналае, ҳам ови чашма бардуро 8 сотиқ замин 4 дар хона, чӣ хеле гуфтам, дар ноҳияи шаҳри нав. нархша 150,000 сомонӣ мега. бовар кунен 100% меарза. ина номерои телефонаш, занг бизанен. дӯстони азизи хонаи десен қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, тарафи Истиқлол дай. 6 сотиқ замин дорад дар хонаи 10/5 бардуро хонаҳо калони хушрӯай. ремонташ фақат шкатур ва монтажи светча кардагиянд. свет дора бардуро ба қарибӣ овшам мегзаронанд. ҳуҷҷатош 100% гирди хона бардуро маҳкамай, бо барои як хонаи дига сементблок ва қимам овардагӣ бидиҳанд. қариби хонада масҷиди ҷумъахонӣ ҳастай, магазин, мактаб ҳастай, хулоса ҷои зур дай. нархша бардуро 155,000 сомонӣ мега. бо савдои хубам мешавад. ина номерои телефонаш бардуро, сета номерои телефонаш амондагим дар номерои поёнгиш имо ватсап дора. 6 сотиқ замин бардуро дар хонаи 10/5, нархиш 155,000 сомонӣ. касе харидорем бардуро, марҳамат ина занг бизанен, хонаи арзона айдис натен. мегзарем ба сеюм хонаи имрӯза бардуро. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи ҷайҳун, номи пешинаш Қумсангир, деҳаи Махсумкулида қарор доштай, дар 12 сотиқ замин дар хонаи 3/6 кардагиай. ремонти хонаҳо бардуро хай коробка, мисол сум боша мегирӣ, я ремонтш мекунӣ, ҷои хуб дай. 12 сотиқ замин дар ноҳияи ҷайҳун. ремонти коробка, чӣ хеле гуфтам, ов свет ҳамавақт ҳастай, документош 100% бардуро. ана аки нархша гӯш кунен. 12 сотиқ замина дар хона, нархиш 43,000 сомонӣ мега. дӯстони азиз, срочни пулаш дар корай, бо арзонам мешавад гуфтагия. фақат харидорои аниқ занг бизанен. бовар ки қариб бепулае 43,000 сомонӣ, 12 сотиқ замин намуда дар хона, занг бизанен.
дӯстони азизи хонаи ҳедесен қарор дорад дар ноҳияи рудакӣ яъне ки ленский район 3 сотиқ заминда 3 дар хона кардагиай. соҳиби хона мега ки дар ленский районай пушти домои ванида будай болои тепада будай. хонаҳо тайёрай дарунаш беремонт будай. хай бардуру берунаш мисол ремонт доштае дарун ремонт надоштае хай мисол мегирия ремонтш мекунӣ ҷои хуб дай мисол болои тепада бо давои тоза 3 сотиқ замин 3 дар хона чихеле гуфтам нархиш 127000 сомонӣ мега бо арзонам мекуна. дӯстони азиз агар шумо мехоҳед ки маълумоти бештар бигиред дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз эълон мона давом метем аму як дона лайки бепла биҷиқен касе меҳмонед подписатсия кунед. бардорои хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Исор дар тарафи Сумбула қарор доштай 6 сотиқ заминда дар хона кардагиай. соҳиби хона мега ки хонаҳо ремонт кардагиай ана и бардуро дача будай дача дар пеши дарёи Кофарниҳон ай қалаи Исор я 6 километр поёнтар будай. дар хона даро бардуро веран доштай кухни ҳамом бассейнам доштай бардуро мақсад ҷои хубай не ки 6 сотиқ замин чихеле гуфтам дар шаҳри Исор дар хонаи мисол хушу доштай нархиш 150000 сомонӣ арзонам мекуна алишам занг бизанед. бардуро яки ҷое ки замин хона квартира дар кора дар комментария бинависен ман ҳаракат мекунам ки дар видеои оянда пешкаши шумо бикунам. бисёри бардуро нависта буданд ки шаҳри Душанбе хонаи заминӣ бимонем. бардуро ина хонаи заминӣ детаҷаи ду комнатаи детаҷаву ду комната дар ноҳияи Фирдавсӣ ремонт кардагиай мега. соҳиби хона мега ки бардуро хушук шунед. соҳиби хона мега ки духонагай ана детаҷа духонага туалет ванна ҳамом дора сотиқи замин надора. сотиқ замин бардуро яъне ки надоштай ана нархша 150000 сомонӣ мега. марҳамат занг бизанем бардуро номерои телефонаш ҳастай. бардуро мегзарем аки ба заминҳои фурӯшӣ баъди заминҳои фурӯшӣ ба квартираҳо да мегзарем. ин замине десем бардуро қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар ҷамоати Чоргул будай 5 сотиқ замин дора бардуро як хестрои материалаш овардагиай фундаменти хонарам чихеле десен рехтагиай бардуро ана ки нархша гӯш кунед дар ноҳияи Ёвонай бардуро хай фундаментиш рехтагӣ 5 сотиқ нархиш 60000 сомонӣ мега. мумкин хай бардуро арзонам куна алишам мекуна ба гуфтагӣ нест хай ба чи алиш мекунем занг бизанед ё 60000 сомонӣ мехаренеш ё алиш мекунем ба ягон чи. марҳамат занг бизанед. дӯстони азиз мегзарем ба як замини дига ишам бардуро нархиш арзонтарай оз ман маълумотошам мегӯм ки дагиҷоай. замини фурӯшӣ бардуро қарор дорад дар шаҳри Исор тарафи Шарорада будай 3 сотиқ замин дора ана гирдиш маҳкамай бардуро ба фикрам на сменблок кардаги будай. соҳиби замин мега ки 3 сотиқ заминай ов дора замин бардуро дар Шарора будай ҷош рыждай мақсад ҳамин замина бигирӣ мақсад сум дошта бошӣ як хонаву дараш мекунӣ медрои зиндагӣ кардан мегирӣ. дар шаҳри Исор бардуро 3 сотиқ будай дар Шарораш нархиш 60000 сомонӣ мега арзонам мекадай занг бизанед. дӯстони азиз хеле ки дар аввали видео гуфтам квартираи арзони мо нархша 115000 сомонӣ сар мешавад. бардурои ина квартираи арзон қарор дорад дар ноҳияи Ҷолдини Балхӣ як хонага квартира дар якум этаж қарор дорад 50 квадратный метр домои пешина хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира мега ки срочно мефурӯшем ша бардуро ана ремонти хубам доштане ки нархша бардуро ба хӯҳарои азиз 115000 сомонӣ мега. беҳтаринай бардуро нархиш марҳамат касе харидори аниқ бошен занг бизанед. дар ноҳияи Ҷолдини Балхӣ 115000 сомон бардуро квартираи арзонай занг бизанед. мегзарем бардуро ба квартираи навбатӣ. квартираи фурӯшӣ бардуро қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров як хонага квартира дар дим этаж қарор дорад 32 квадратный метрай дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бардуро домои пешинаи хона ремонташ миёнаи бардуро ремонтиш хай миёнаи мисол сум бошая ремонти хубаш мекунӣ мақсад
як хонага будай сӯрошни пулш дар курай нархша 160 000 сомонӣ мега. бо касе конкретни харидор боша арзонам мекадай. номерои телефонуш ҳаст бардро маълумоти бештара занг бизанен бипурсен. дӯстони азиз, мегзарем ба 11 эълони имрӯза. квартираи фурӯшӣ бардро қарор дорад дар шаҳри Левакан, номи пешинаш Сарбанд. духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 54 квадратни метр. райони Носири Хисрав 45 дабдаи бардро. шаҳри Леваканда ана кӯчаи Носири Хисрав 45. домои пешина бардро хона ремонт кардагиай. соҳиби хона мега ки сӯрошна хонаи фурӯшӣ духонага, кухни, балкони калони хушрӯ дора бардро. ҳамаи шароитош ҳастай, ремонти хуб дора. чӣ хеле гуфтам бардро духонага дар шаҳри Левакан ана ака нарша гӯш кунед. нархиш 170 000 сомонӣ мега. беҳтарин нархе бардро, марҳамат занг бизанед. бардро эълона давом метем. бисёртар аз шаҳри Душанбе мепурсанд, мегӯянд ки квартираи замин бисёртар монем. бардро ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. духонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 46 квадратни метр, райони Фирдавсӣ дабудай. дом навастройка, хона ремонт кардагиай мега. соҳиби квартира гуфтесай ки квартира дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Гилбута, пушти маркази савдои 7 ахтар дабудай бардро. духонага нархиш 210 000 сомонӣ мега. беҳтарин нархе бардро, марҳамат касе ки сум дорен бихаренша. занг бизанен, маълумоти бештара бигирен. дӯстони азизи, буд навори хонаҳои фурӯшии имрӯза. касе то охири видеоро қатъима тамошо кард, дар комментарияи рақами 1 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро қатъима тамошо карден. ва агар видеои имрӯза шумода махкул шуда боша, ҳамин я дона лайки бепла биҷиқен. касе бардро дар канали мо бори аввал тамошо кардесен, ҳатман ҳамин кнопкаи подписатсияро биҷиқен, то аз наворҳои нави мо бохабар бошен. раҳмат барои дастгиритон бардро. ана раҳмат ки дар комментария фикрҳои беҳтарини худтона менависен. зинда бошен бардро. ана як чиз дига да ёдам зад, аз ки ҷое ки замин, хона, квартира дар кораи да шумо бардро, ҳатман дар комментария бинависен. аз ки ҷое ки бардро мо да арзонтар роӣ кардан, мо барои шуморо инам хел реклама мекунем бардро. зинда бошен. то видеои оянда худо нигаҳбонтон боша. худтона эҳтиёт кунед. хайр.